номҳои исломӣ барои писарон, мардон ва бачаҳо. нафароне ки дини исломро дар ҳақиқат мепиндоранд, пас онон ба гузоштани номҳои писаронашон ва ё писарони хешу табори худ аз дини ислом пеша мекунанд. дар ислом номҳо аз ҳама машҳур ба шахсони мӯътабар, яъне ба паёмбарон асосан алоқамандӣ дорад, аз ҷумла ба муҳаммад, сулаймон, аҳмад, юқуб, яҳё, довуд ва ғайра мебошад. беҳтарин ном гузоштан ба андешаи мардуми динпарвар ин номҳои исломӣ шуморида мешавад. лек бисёриҳо зери номи мусалмонӣ номҳои арабиро дар назар доранд. номҳои аз забони арабӣ гирифташуда дар мардҳои осиёи миёна аз ҷумла Тоҷикистон, Узбекистон, Афғонистон ва қариб дар 50 давлати дунё хеле машҳур аст. дар поён номҳои исломии писаронаро оварда шуданд ки ҳар яке он чӣ маъно мазмун дорад оварда шудааст. номи писарон, бачагон ва мардона.